ва албатта ба ин таваҷҷӯҳ намекунем. Мо ба он таваҷҷӯҳ мекунем ки Қосим Шукронов дар хонаи худ боло дар майдон аст ва ба ӯ барор мехоҳем. кӯшиш дорад ки аз камарбанди рақиб бигирад. 2 дафъа ҳатто 3 бор ин корро мехост анҷом бидиҳад, аммо муваффақ нашуд. гиребони худро ба рақиб медиҳад. ӯ вале гиребони рақибро ҳам гирифтааст. солу ҳаракати аввал дар иҷрои Қосим Шукронов. оғоз мешавад дубора рақобат. бисёр бо диққат аст паҳлавони тоҷик. тамоми ҷаҳди ӯ, тамоми кӯшиши ӯ, дӯстони азиз, чунин ба назар мерасад ки барои гирифтани камарбанди рақиб аст. усули камарӣ иҷро карда нест. огоҳии аввал ба Восиф Идрисов аз Озарбойҷон. ба хотири фирор кардан, ба хотири нодуруст ҳаракат карданаш дар рафти рақобат аст. Восиф Идрисов аз Озарбойҷон аллакай хаста ба чашм мерасад ва ӯ ишора дорад ки дасти ӯ осеб гирифт, лат бардошт ва шояд дигар рақобатро идома дода натавонад. ҳоло ба кӯмаки духтур ҳатто ниёз дорад ва инҷо вақт аллакай рафт. 3 дақиқа духтур бояд ки муайян намояд, ба ӯ кӯмак кунад ва дар ин миён Восиф Идрисов шояд худашам ишора кунад ва албатта худи ӯ эҳсос мекунад пеш аз ҳама ки метавонад рақобатро идома дода ё не, аммо духтурон низ ин чизро муайян. ҳоло Қосим Шукронов бошад интизор мешавад монанди мо. ойдон бармегардад паҳлавони озарӣ ва ӯ идома медиҳад рақобатро. албатта ки акнун аз ин ба баъд барои ӯ мушкил мешавад ка мешояд бо дасти рост дигар кор карда натавонад. маълум аст ки дасти ӯ дигар хуб инҷо маддори идома додани ин рақобатро надорад ва ғалабаи техникӣ Қосим Шукронов ба даст меорад. паҳлавони тоҷик.